ҳамагӣ пас аз 2 ҳафтаи хидмати ҳарбӣ пайкари ин ҷавони 25-сола ба хонаводааш супурда шудааст. модари сарбоз мегӯяд, писараш Исрофил Азимзодаро рӯзи 30 март ба артиш ҷалб намуданд ва чанд рӯз пас аз фарзанди дигараш хабардор шудааст, ки ӯ дар бемористон аст. ба кори худ хода тори каталкао хаями кам гавзореса мегӯн чо кади дам назад гап ҳам назад хай вазъиятш безеб ба ҳамоҷо хай бисёр афсеро ами командиро ами хай амият рафтаи ами хел бисёр мегӯн чо кадаи бачаи маро хем хели меган ки ғалтидай ман уҷа гуфтам час рафтам вай ма одамо меган ки шикамдарда карантина нишона додан иё шумо мегӯи ғалтидай ман ҳеч нафаҳмидам. ӯ ба фарзияи афтидани писараш аз ошиёнаи чаҳорум бовар надорад. агар вай ягон баландӣ меғалтид хай ӯ хел шикастабори бад намеши ранги шишабори и чӣ қадар ҳо иззат яъни бачара ба айму чорумета дангала кадагиян. ба қавли хонавода ӯ дар қисми ҳарбии 0123 нерӯҳои марзбонӣ хидмат мекардааст. дар ин қисми ҳарбӣ гуфтанд бино бар халал нарасонидан ба рафти тафтишот наметавонанд мавзӯъро шарҳ диҳанд. Исрофил 1.5 сол пеш хонадор шуд. Аз ӯ як духтари 6 моҳа ятим мондааст. Ба гуфтаи ҳамсараш Исрофил дар бистари бемористон аз латукуби шадид ҳикоят кардааст. дар ҳамон ҳолати вазбине ки қарор дошт бо тавонои мардонавор гуфта ки иними чор ташаккур ҳамиёт фармон додану задан латукуб кардан бо ғайр аз ӯ 4 нафари дигар бо 17 каси дигарам нишон доданд. баъд мора дигар гуфтанд ки иҷозат надодан ки дигар дар пешиш бестаем. баъд бироем гуфтан дигар намондан. баъди ҳамон моро ай балнисам хона равем гуфтан кӯдак бисёр гиря кард. хона омадем ки намози шом буд ки зан задан ки гузашта гуфтан. то ҳолиро боварим намешавхи. одаме ки сариш дард намекард ба тану пӯи худиш рафта буд мурдаша овардан. падари Исрофил солҳо пеш фавтида худи ӯ мардикорӣ мекардааст. ҳоло хонаводааш аз мақомот мехоҳанд нахуст омилони марги сарбоз муҷозот шаванд. баъдан ба вазъи зиндагиашон ки пас аз марги Исрофил сахттар шудааст расидагӣ кунанд ва духтари ӯро зери сарпарастӣ гиранд. феълан маълум нест ки хоҳиши онҳо то куҷо иҷро мешавад ва парвандаи марги сарбоз ба чӣ меанҷомад. марги сарбозони тоҷик дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ ҳодисаи нав нест. ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар як гузориш гуфт соли 2025 ҷиноятҳои ҳарбӣ 123 ададро ташкил медиҳанд ки аз инҳо 66 адад ҷиноятҳои муносибатҳои ғайриоиномавӣ мебошанд.